деҳаи вахши ноҳияи ҷайҳун ин занону мардон барои гирифтани кӯмак дар навбат истоданд. мегӯянд аз оилаҳои фақир ҳастанд, чун дар ҷое кор намекунанду даромад надоранд, маълуланд ва ё дастнигар. аммо дар ин ҷо ба оилаҳои эҳтиёҷманд на орду равғану биринҷ, балки ба ҳар кадоме 20 мурғ медиҳанд. он ҳам на барои куштану хӯрдан, балки барои парвариш кардану гирифтани тухм ва ёфтани даромад. шарофат ҷонмаҳмадоваи 38 сола, модари 4 фарзанд, яке аз онҳоест ки дар навбат истодааст. мо зана кӯдак ҷудга кор кунем. Хала мира пешниҳод мон карданд ки бигире, хай гуфтем майли мегирем, андем фоида боша ки шароитум чӣ беҳбуд нестем. масалан фарзандам майдан оливон хона дари ва созам моли надорам. ин тарҳро оҷонсии рушди байнулмилалии иёлоти муттаҳида ё юсаид дар тоҷикистон иҷро мекунад. пеш аз он ки ба мардум мурғ диҳанд, тарзи нигоҳубин ва зиёд кардани теъдоди онро ҳам ёд доданд. ҳамчунин барои 2 моҳ хӯроки мурғро бепул медиҳанд. аноргул гадоева, сокини 50-солаи ноҳияи ҷайҳун ния дорад бар асоси тавсияи мутахассисон парвариши мурғро ба роҳ монад. хак мо мира гирифтем ки я мисол дар зиндагӣ ёрдам шава, мисол я тухша истифода барем, я хӯрока, я чӣ мисол дар зиндагӣ. хай мумкине ки мо айрӯи ҳамаи мурғ парвариш кунем, мумкин зиндаги мо хубу беҳтар шава, мумкине ки бо сатҳи зиндагимон бо болотар барава. дар 3 соли охир дар вилояти Хатлон ба тақрибан 1200 хонаводаи ниёзманд мурғ доданд, то ҳам шуғл ёбанд ва ҳам зиндагиро бичархонанд. рустам иброҳимов, маъюби гурӯҳи дуюм аз ноҳияи ҷайҳун, соли гузашта 20 мурғ гирифта буд. ҳоло мегӯяд шумораашон ба 50 расидааст. тухми мурғ мефурӯшад. талабгори тухм бисёр аст, лекин нимша мефурӯшам, нимша истифода мебарам. дар як сол дар як моҳ агар ҳисоб карда 700 сум савдо мекунам, агар ки истифода набарам тухма. истифода ки бурдам 350 сум фоидаш мемонад. масъулони тарҳ гуфтанд, аз аввали имсол ба 300 хонаводаи ниёзманд 6000 мурғ ва 36 тонна дон доданд. 400 хонаводаи дигар дар навбат истоданд. бо вуҷуди ситоиши мақомот аз пешрафтҳо дар тоҷикистон, зиёда аз 22% аҳолӣ ҳанӯз фақиру дастнигар ҳастанд. бекорӣ мушкили асосии онҳост. бархе барои дарёфти кору маош ба муҳоҷирати корӣ мераванд. дигарон ё зиндагии сахтро таҳаммул мекунанд ва ё бо мадади созмону кӯмакҳои иҷтимоӣ шароити худро то андозае беҳ мегардонанд.